салом бинандагони гиромӣ, бо дарёфти имкон шумораи навбатиро аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз доир ба бемории маълумот медиҳем, ки аксаран дар синни балоғат ва миёнсолӣ, аниқтараш баъди 45-55 солагӣ, гоҳи дар давраи кӯдакӣ ва ҷавонӣ падид меояд ва яке аз бемориҳои марбут ба чашм аст. номи беморӣ глаукома аст. агар мавзӯъ бароятон аҷиб аст, пас моро ҳамроҳӣ намоед. чун дигар намоишҳо, дар ибтидо биёед аз раҳгузарон пурсон шавем, ки кадом бемориҳои марбут ба чашмро медонанд. метавонад инсон нобино шавад, норасоии витамини А, оби чашм меравад, хирагӣ дар чашм парда кашида мешавад. ҳар сабаб метавонад шудан. сабаби чири бинои давления мумкин бошад, агар дар овони тифлӣ агар табобат накунанд, оҳиста оҳиста ва хирагӣ мерасонад. биниш вай мешавад, ду намуд мешавад ба фикр ман. мисол мешавад ки дур хира мебинӣ ё ки дура нағз мебинӣ, пеша хира мебинӣ. минусавои плюсавои. Аз дигам намедонам. Не, намедонам. Глаукома ҳамон давление чашм меган. У чанд намудаш открытоугольный меган, закрытоугольный меган. Эра мутахассисо беҳтар медонам. Ман шояд глаукома ба аксарият он қадар шинос набошад. аслан ин беморӣ аз силсилаи ихтилоли чашм аст, ки аксар вақт ба осеби бебозгашт ба сенсорҳои оптикӣ оварда мерасонад. беҳтараш шарҳи мутахассисонро мешунавем. глаукома ин яке аз бемориҳои музмин ва паҳншудаи чашм ба ҳисоб меравад, ки бисёртар дар байни аҳолии мо баъди синни 35 ва 40 солагӣ вомехӯрад. ин беморӣ бо баланд шудани фишори чашм, бо доимӣ баланд шудан ё ин ки гоҳ-гоҳ баланд шудани фишори чашм, ки ба паст шудани биноиш ё ин ки майдони биноиш ё ки дар ҳолатҳое мешавад, ки ба тамоман нобиногӣ оварда мерасонад. ин беморӣ аз худ на фақат дар калонсолон, балки кӯдаконе ҳастанд, ки бо ҳамин беморӣ таваллуд мешаванд. инро мо гидрофтал мегӯем. ин кӯдакон низ дар зери назорат меистанд. ин кӯдакон низ дар худи дар батни модар будан аллакай дараҷаҳои бемориро аз сар мегузаронанд. яъне ки бо фишорбаландии чашм таваллуд мешаванд ва бо бисёртар мешавад дар синни соли ҷавонӣ, дар синни соли наврасӣ. баъди бемориҳои худи катари баҳорӣ мегӯем мо. ин катар яъне ки маъно дорад беморие ки бо аллергия вобастагӣ дорад. онҳо бисёртар бо гормонҳои худ одат карда бошанд, бо баландшавии фишори чашм оварда мерасонанд. инҳо ҳам бисёртар гирифтор мешаванд. глаукома як бемории макорона аст ва хатари нодида гирифтани он баланд мебошад. он одатан оҳиста оҳиста ва ба таври асимптоматикӣ инкишоф меёбад, ки ба осеби бебозгашти биноӣ қариб ба таври ноаён оварда мерасонад. маълум, ки дар аксари ҳолат глаукома ноаён сурат мегирад, вале ба ҳар сурат онро барвақт ошкор кардан мумкин аст. нишонаҳои ин беморӣ кадомҳо бошанд? мо вақте ки дар рӯшноӣ нигоҳ мекунем, хусусан дар лампочка ё ин ки дар фонари нигоҳ мекунем, гирди ҳаваи рӯшноӣ ҳалқаҳои ҳарранга пайдо мешавад. ин як нишонааш. нишонаи дигараш тез иваз кардани айнакҳо. мисол +1 буд, баъд аз 1 сол ё 3 сол аллакай +2 ё ки аз +2 кам шуд. инам сабаб шуданаш мумкин аст. дард дар чашм. дар баъзе ҳолатҳо глаукомаи кунҷпӯшида мо мегӯем, фишори дохилии чашм якбора баланд мешавад бо приступ. себеки чашм бо як тарафи сар дард мекунад. ин ҳолат бисёр дар таҷрибаи мо шудааст, ки беморон дар духтури асаб табобат мегиранд, дар духтури дил табобат мегиранд, лекин сабаби асосияш дар чашм глаукома аст.
нишонаҳои асосиш ин якум паст шудани биноиш аст ва майдони биноиш аз тарафҳо хира дидан аст ва дар пеши чашм ғубори сахт ғубори сафед пайдо мешавад. Анамин нишонаи аввалине ки дар дигар намудаш. А намуди дигаре ки мо гуфтем глаукомаи кунҷкушода тамоман нишона надорад. Ина мо фақат беморро ҳангоми айнак муайян кардан ё ки мехоҳанд ки як муоина гузаранд, дар ҳамин ҳолат яъне ки мо мегӯем ин муоинаи медасмотр мегӯем ку ҳар вақте ки ё бояд аз қайд гузаранд, дар ҳамун ҳолат метавонад бемор дарк кунад ки глаукома дорад. Так бенишона метавонад сар занад. аввал бояд фаҳмем ки фишори дохили чашм чӣ хел ҳосил мешавад. Дар дохили чашми мо ҷисми мижгон ҳаст ки вай моеъ ҳосил мекунад, моеъи дохили чашм. ҳавай моеъи дохили чашм вазифаҳои худашро дар дохили чашм иҷро карда, ба монанди вазифаҳои ғизогӣ дорад, вазифаҳои ҳимояту ҳифзӣ дорад, вазифаҳои худашро иҷро карда бояд бо роҳҳои худаш баромада равад. Вале бо сабабҳои муайян ҳамин баромадани моеъ аз дохили чашм манъ мешавад. инҷо сабаб шуда метавонад тағйиротҳои ҳуҷайравӣ дар кунҷи чашм ё ин ки тағйиротҳои илтиҳобӣ дар қисмҳои чашм. омилҳои гирифторӣ ба бемории глаукома зиёданд. Дар ин қисмати намоиш доир ба омилҳои маълумот медиҳем ба глаукома оварда мерасонанд. мутахассисонро мешунавем. Бемории глаукома асосӣ як сабаби асосияш ин ирсӣ аст. Будан аз тарафи падар ё модар ё биби ё хола ё амин аз тарафе ки мо генетически мегӯем, ин чизро ирсӣ якумҷо меистад. дуюм сохтори худи чашм андозааш майда аст, яъне ки булурак хрустали ки мо андозааш калонтар мешавад, ҳаҷми ҳавза ки пеш хурд мешавад, ин ҳам яке аз сабабҳои баланд шудани фишори дохили чашм мешавад. сеюм бемороне ки гирифтори диабети қанд ҳастанд, бемороне ки фишор баландӣ доранд, бемороне ки бемориҳои ба ракҳои хунгард, стумура, сар, ин бемориҳо метавонад ки ба баландшавии худи фишори чашм оварда расонад, ё ин ки шахсоне ки хӯроки нодуруст истеъмол мекунанд, яъне ки доимо аз хӯрокҳои серравған истифода мебаранд, бисёртар бегоҳ, ё ин ки ширинии баъди хӯрок истифода мебаранд, ё ин ки ҷои кори онҳо ҳамин вазнинӣ мебиёрад ба сархам шудан дар ҷои гарм аст. Ино ҳам сабаби худи гирифтори глаукома шуда метавонад. аз сабабе ки бемории глаукома чӣ хеле ки мо гуфтем нишонаҳо надорад, қариб ки бесимптомное заболевание мегӯем, беморон он қадар эътибор наметиҳанд. глаукома бемории ҳар дутарафа аст, ба маъное ки ҳар ду чашмро фаро мегирад, вале як чашмро бисёртар, барвақттар, як чашмро дертар. аз ҳамин сабаб беморон эътибор наметиҳанд, барое ки як чашм бо чашми солимашон вақте ки шикоят надоранд, ин чашме ки гирифтори глаукома аст, то ӯ дараҷае ки гуфтем то 40-50% биноишаш гум нашавад, он қадар ҳис намекунанд. аз ҳамин сабаб дер муроҷиат мекунанд. то соли 2020 дар саросари ҷаҳон тақрибан 80 миллион нафар аз глаукома ранҷ мекашиданд ки 11 миллион нафари онҳо аз биноии чашмон маҳрум шуданд. ба гуфтаи созмони ҷаҳонии беҳдошт, ин ҳолат дуввумин сабаби нобиноӣ дар кишварҳои пешрафта аст. ташхис ё хатари глаукома аксар вақт бо баланд шудани фишори дохили чашм алоқаманд аст ва андозагирии он ҳангоми ташхиси бемориҳои чашм зарур мебошад. бо вуҷуди ин то нисфи беморони глаукома фишори дохили чашм доранд. хуб, ташхис чӣ гуна сурат мегирад? ташхисаш бояд ки аввал худи бемор дар вақти шикоят пайдо кардан, дар вақти камтарам бошад хира дидан ё ин ки ягон ҳисси нофоҳрамӣ
бояд ба духтурони ҷои истиқомат муроҷиат кунанд. ҳангоми муроҷиат кардан бояд ҳамаи шахсоне ки аз 35-40 боло ҳастанд бояд дар ҷои кор, дар дармонгоҳи ҷои истиқоматашон ё ки дар он клиникаҳое ҳастанд бояд фишори дохили чашм чен карда шавад. инам пешакӣ профилактически осмотр мегӯем мо бояд гузаронда шавад ва дар ҳамон ҳолат худи духтури чашм муоина мекунад бинӯиш, тезии бинӯиш, майдони бинӯиш, фишори чашм. баъд боз баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки мо шубҳа ба главкома мегӯем, фишори худи чашм баланд нест, аммо дигар клиникаш ё ин ки ин шахс ба гурӯҳи ирсӣ дохил мешавад, яъне ки дар амин хештаббурӯшон гирифтори главкома ҳастанд. ино мо бояд ҳамаи муоинаҳои гузаронем ки барои муайян кардани пешакӣ санҷиши торикӣ мегӯем муоина, санҷишҳои 2 соата гузаронда мешавад, тонография бо дигар санҷишҳое ҳастанд ки мо бояд махсус камакак нагрузка мегӯем ҳамин чашмро дода мо бояд маълум кунем ки ҳамин главкома пайдо шуданӣ ҳаст ё нест ё шудааст, дар кадом дараҷа аст. ин чизро мо бояд муайян карда ташхис гузорем сари вақт. баъд дар вақте ки дармонгоҳҳо аллакай маълум мекунанд ки главкома ҳаст, баъд ба маркази шӯъбаи главкоматозие ки мо ҳастем барои қайд равон карда мешавад ва диспансерное наблюдение, яъне ки бояд назорати доимӣ дошта бошанд то вақте ки ҳастанд. агар шахс гирифтори глаукома бошад, пас ӯ набояд доруҳоеро ки кафеин, атропин, белладона доранд истеъмол кунад. масъалаи дигар, ин беморӣ низ чанд дараҷаро дар бар мегирад. ин кадом дараҷаҳоянд ва чӣ кор бояд кард? оё кӯдакон низ ба ин беморӣ гирифтор шуда метавонанд? мувофиқи таснифот глаукома мешавад модарзодӣ ва мешавад приобретёне дар давоми ҳаёт пайдошуда. дар давоми модарзодиашро мо гуфтем ба ном гидрофталин мегӯянд, аз вобаста ба афзоиши ҷанин дар батни модараш аст. дар вақти афзоиш баъзе қисмҳое ки вазифаи баровардани моеъи дохили чашмро иҷро мекарданд ташаккул ёфтагӣ нестанд ё ягон монеа дар роҳи баромадани моеъ аз дохили чашм пайдо мешавад, кӯдак гирифтори гидрофталин мешавад. нишонаҳош калон шудани ҳаҷми себеки чашм. вақте ки кӯдак таваллуд мешавад, агар себеки чашмаш калон бошад, хушрӯ бошад, бо истилоҳи дигар мо бояд эҳтиёт шавем, мо бояд тафтиш кунем ки шояд ин глаукома гидрофталин аст. намуди дигари глаукомаи дар давоми ҳаёт пайдошуда мешавад аввалин дараҷа ё ин ки дуюмин дараҷа. аввалин дараҷа маънои онро дорад ки новобаста дар чашми солим бемории глаукома рух додааст. хеле ки мо гуфтем дар асоси тағйиротҳои синусолӣ дар сатҳи ҳуҷайравӣ вайрон мешавад баромадани об аз дохили себеки чашм ва одам гирифтори бемории глаукома. дуюмин дараҷа мешавад сабаби пас аз ягон бемориҳои дигари себеки чашм. масалан баъд аз ҷароҳатҳо мешавад глаукомаи баъди ҷароҳати дуюм дараҷа, посттравматическая глаукома. баъди илтиҳобҳо, ягон илтиҳоби чашм, илтиҳоби қабати мобайни чашм, постувеальная ё ки поствоспалительная глаукома. ҳангоми пайдошавии омосҳои чашм метавонад дуюм дараҷа глаукома шавад. ҳангоми пайдошавии рагҳои нав, неоваскулярная глаукома шуданаш мумкин. ба беморон лозим аст ки аз меҳнати шабона корҳои вазнини ҷисмонӣ бо борбардории вазнин, инчунин аз корҳое ки хам кардани сар ва баданро талаб мекунад даст кашанд.
муолиҷаи глаукома дар давраи аввали беморӣ натиҷаи хуб медиҳад. баъди муоинаи амиқ ба ҳар бемор табобати алоҳида мефармоянд. бемор бояд камаш 7-8 соат хоб равад. пеш аз хобидан истеъмоли ғизо раво нест. ҳавои хона бояд тоза ва болишт баланд бошад. инчунин ҳар субҳ варзиш кардан лозим меояд. доир ба табобати глаукома духтурон боз чӣ мегӯянд? табобат мо аввал сар мешавад аз худи сабаби беморӣ, намуди беморӣ ва дараҷаи беморӣ. аввал муайян мекунем кадом дараҷа аст, кадом намуд аст ва кадом бемориҳои иловагӣ дорад. барое ки дар ҳолати доштани дигар бемориҳои дил ё дигар бемориҳои роҳи нафас аллакай мо қатраҳои лозимиро аз ин ҷиҳат муайян карда бояд тавсия диҳем. баъде ки мо доруҳои қатраҳои лозимӣ барои паст кардани фишор тавсия медиҳем, худи бемор бояд дар муддати 10 рӯз бояд ҳатман барои санҷиши такрорӣ ҳозир шавад. баъди ҳозир шудан мо вақте ки мебинем ки бо ҳамин қатра доруи ки мо тавсия додаем агар паст шуда бошад, назорат мегирем ва муддати дараҷаи қанд, дараҷаи фишори хун, лахташавияш, дигар бемориҳошро аз назар гузаронда метавонем ки ба дуюм намуди ҷарроҳӣ, дуюм намуди табобати мо ин ҷарроҳӣ аст. ҷарроҳии мо барои именно ҷарроҳӣ мо синусотрабеклоэктомия мегӯем, лазерни ва ҷарроҳиҳо дорем, ино ҳамаш барои паст кардани худи фишори чашм ҳастанд. дар ин маврид мо қатраҳои лозимӣ баъди ҷарроҳӣ тавсия намедиҳем агар худи фишори чашм паст шуда бошад. баъди ин намудҳои табобат ё ҳатман боз зери назорати диспансер бояд бошанд. дар одами солим фишори дохили чашм аз 16 то 22 мм. вақте ки фишори дохили чашм аз 22 баланд мешавад, мо онро аввал бо дору табобат мекунем. агар бо реҷаи ҳамин доруҳои гипотензивӣ фишори дохили чашм мӯътадил шавад, ҳамна доруҳоро давом додан мегирад ва хеле ки гуфтем дар 1 моҳ, дар 3 моҳ як бор аз муоина мегузарад. ҳангоми бо реҷа новобаста аз истифодабарии доруҳо фишори дохили чашм баланд шудан, аллакай ин аввалин нишондод аст барои табобати ҷарроҳӣ. нишондоди дигар барои ҷарроҳӣ ин дараҷаи сеюми глаукома. глаукома дараҷа дорад. дараҷаи аввал, дараҷаи дуюм, дараҷаи сеюм ва дараҷаи ниҳоӣ, терминалӣ. дараҷаи сеюм аллакай нишондоди аниқ барои табобати ҷарроҳӣ аст. нишондоди дигар албатта хуруҷҳо мешаванд. хеле ки мо гуфтем дар глаукомаи кунҷпӯшида фишори дохили чашм як бора баланд мешавад ва ин оварда мерасонад ба хуруҷи шадиди глаукома, бениҳоят дарди сахт, дарди чашм, дарди сар, дилбеҳазурӣ, парту дарди дил, дарди шикам. барои ҳамин бояд дар дигар хеле ки ман аллакай гуфтам, бисёри беморон дар дигар табибон табобат мегиранд. ҳангоми бартараф нашудани дарди хуруҷ дар давоми 24 соат, албатта ин ҳам нишондод барои ҷарроҳӣ мебошад. пешгирӣ аз ҳар гуна беморӣ яке аз масъалаҳои муҳим аст. таваҷҷӯҳ кунед. роҳҳои пешгирии асосии ин беморӣ аз он иборат аст ки дармонгоҳҳое ки ҳастанд, ҷои истиқомат ва шахсоне ки аз 35 боло ҳастанд, гирифтори диабети қанд ҳастанд ё фишорбаландӣ ё ки дар оила касе гирифтори глаукома дошта бошад, ино аллакай бояд муроҷиат кунанд сари вақт, то ки ин бемориро пешгирӣ кунанд. ва мо бояд байни ҳамон аҳолӣ бисёртар фаҳмонда диҳем ки худи ҳар як шахс, на фақат 35-40 сола, кӯдакон ҳама агар аз назорати духтур ки гузарад, ин бемория метавонем ки мо ҳам як дараҷаи ваида нигоҳ дорем, яъне ки ба нобиногӣ набурдан мумкин аст. ина фақат сари вақт муоина кардан, ҳар як чашму пас бояд аз назорати духтури чашм ки гузаштед, ин бемория метавонед шумо тамоман аз худ вай кунед. дур кардан мумкин аст. албатта бемории глаукома то охир омӯхта нашудааст. сабабҳояш низ то охир омӯхта шудагӣ нестанд.
нишонаҳояш ҳам қариб ки нест. аз бемориҳои чашме ки боиси глаукомаи дуюмин дараҷа мешавад, яъне бемориҳои илтиҳобӣ, аз ҷароҳатҳо сари вақт муроҷиат карда табобаташро гирем ки бемориҳо музмин нашаванд. аз 40 сола боло барои аз муоинаи духтури чашм гузаштан барои ҳама ҳатмӣ мебошад. барои гирифтории глаукома айнаки муқаррарӣ аз нури офтоб ҳифзкунанда манъ аст, зеро онҳо боиси афзоиши фишор дар дохили чашм мешаванд. барои беморон айнаки махсуси сабз дода мешавад. ҳамасола 6 март ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии мубориза бо глаукома қайд карда мешавад. ин рӯз бо ташаббуси ассотсиатсияи умумиҷаҳонии бемории глаукома соли 2008 таъсис дода шудааст. маълум мегардад ки ба омори гирифторони беморӣ таваҷҷӯҳ зиёд аст. аз рӯи нишондодҳои ҷаҳонӣ дар дунё зиёда аз 106 миллион нафар гирифтори глаукома мебошанд. аз инҳо 11 миллион нафарашон як чашмашон тамоман нобино аст ва зиёда аз 3 миллион нафари онҳо ҳарду чашмашон нобино аст аз ҳисоби глаукома. дигар ҷиҳати муҳимии глаукома он аст ки глаукома сину сол надорад. нав таваллуд шудагон глаукома гирифтори глаукома шуда метавонанд, кӯдакон гирифтори глаукома шуда метавонанд, ҷавонон гирифтори глаукома шуда метавонанд, пиронсолон низ гирифтори глаукома шуда метавонанд. ин лаҳза то қадре тавонистем доир ба бемории глаукома бароятон маълумот пешниҳод намудем. агар доир ба ин ё он беморӣ маълумоти бештар гирифтан хоҳед, ба мо муроҷиат намоед то ба кӯмаки мутахассисон дар гирифтани маълумот ва ҳифзи саломатӣ бароятон мададрасон бошем. бо умеди ҳифзи ганҷи бебаҳои шумо, шумораи навбатии намоиш ба анҷом мерасад. агар бароятон манфиате бахшидем, хеле хушҳолем. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.